фирӯзҷон маллаевро албатта ба саҳнаи ҳунар марҳабо мехонем. хуш омадед додари азиз. марҳамат. Саравал, ассалому алайкум. Ман муаллимаи азизамро ба ин рӯзи хурсандиашон табрику таҳниятҳо гуфта арӯси домоди имшаба бигзор хушбахт бошам. Марҳамат, рӯзҳои ман ду дил агар якҷо шавад, тӯю тамошоҳо шавад, сафтиру бобу доира то бар фалак боло шавад. Don't